табустон. мо да ҳавопаймо дар корай. ту да умрат ягон чи диздагӣ? Не бош бачка дизда будам. бовар надорам ам дизди буд набуд барои ки айдастам ҳичи наомадагӣ буда. пеши буромад айдастам ғалтунда будам шон баъд охран гуфт чиай? гуфтам жвачка хидам гуфтамаш. Не тамошо кӣ ранги бозии GTA ма тамошо кӣ о ракетаи тиллоӣ ракетаи тиллоӣ фақат як тахран фаҳмо ай ҳама кори асосӣ дар дизии ба гап гирифтани одамай ту бара ба гап бигириш ман ҳавопайморо медизам. чӣ чӣ хак ма бояд ира бикунам? боб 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 отато бара салом алайкум. ма даята самолёт дар корай. ва алайкум. агар гапи дурост бошад да самолёт ман ҳамаша хит дорам не ки даи халаданик ман ходдог бурдесам ва бояд тезтар барам расонамаш. бешхи рости гап бугум намедонам мумкин мати дай урдам битам мумкин нафас дароз карда фаҳмода метавонӣ я бача битад нак хо намехостам гуфтам не ки и ходдог нестае. и худок неста не и ходдог нестае. ба чи агане и ови анорай. фаҳмо наки чата боварат накадастама братан ҳозир ҳамаша нақл мекунам. занак хунаш камай вай бояд фақат анор бихӯра. не ки як ҷое рафтагия ки дар уҷа анор намебироя срочно мара телефон кардан ки одам тезтар анор биёр. ина ма бояд оз ята самолётра бигирам тезтар барам анор барам ки ӯ занак бихӯра хунаш бисёр бишава. ту мара ақл кеса дай соли замона анора ёфтан гӯшкӯ биё дуруни анор надорем доноша нигоҳ накунем. боварат намекунам братан короче ҳамун холашкай ту ба и гап чӣ гуфтани як ҳамвай ку ҳам лойлақа ҳамвай ҳамаш ҷо бачо шудесай ҳамун коду пода ҳасте ҳамвай ва ӯ мехоҳад ки ҳамаи кора борита кина ва тра да ҳамун чиқирӣ бишнона. намедонам таға ӯ фикр дора ки лойлақа маем да вақти адел бидан мо чирикома барои ҳамун тита пит кард. бе чиай бо чӣ гап шид? воу чӣ гап шедсай боб? ҳеҷ гап нестай просто бензин надорем. воу чам намедонам ман хидмам намедонам агар умрат медодан чӣ кор мекардӣ таға? ман дигар қадди дар самолёт намешинам ту пада нигоҳ намекунӣ самолёт бензин дора ё не мекунӣ ва ҳай мекунӣ деонаи чӣ ман намедонистам вай куҷо медонистам ки бензин надора фақат хафа нашам вайли гап нестай давай маям мирғам ман намедонам чӣ кор кунам дар давраҳои пеш ганда крутой будам ҳозир бошад аша ҷуръат намекунам ки як фарзанд таваллуд куназанам бахшиш охӣ ман намедонам ман бояд ин кора мекардам зиндагии одам ай фарзанд иборатай ман мебахши ҷон мебахши як чӣ метарсидай чӣ мегӯй агар кӯдакдор шавӣ айти да падари меҳрубонаш нестай ями қакор бароям качиза фаҳмидан буд ва шӯхид кам калбасаи беақли кори шӯхӣ нест рости гап матра санҷиданӣ